раҳмон одинеев сардори раёсати молияи шаҳри клубро баъди бештар аз 10 рӯзи худсӯзии як марди норозӣ ва шикоятҳои зиёд аз пардохт нашудани маоши омӯзгорон аз кор гирифтанд. як манбаъ дар идораи молияи клуб гуфт одинеев рӯзи 17 июн аз мақом сабукдӯш шуд. аризаашро гирифтанд ва баъд аз нисфи рӯзӣ аз кор ҷавоб доданд. барканориаш ба пардохт нашудани маош ва худсӯзии Зариф Абдуллоев рабт дорад. ҳоло маълум нест ба ҷои ӯ киро таъин мекунанд. манбаи дигар дар ҳукумати клуб мегӯяд чанд рӯзи пеш Абдуҷаббор Раҳмонзода ёрдамчии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон аз кори раиси молия интиқод кардааст ва зоҳиран ҳамин сабаби барканория шудааст. мақомот дар бораи иллатҳои аз кор сабукдӯш кардани сардори раёсати молияи шаҳри клубро чизе нагуфтанд. Зариф Абдуллоев сокини деҳаи кӯҳнашаҳри ҷамоати зарбдори клуб рӯзи 6 июн худро дар назди бинои раёсати молияи шаҳри клуб оташ зад ва 8 июн дар бемористон даргузашт. ба гуфтаи масъулини огоҳ аз қазия, Абдуллоев ба идораи молияи клуб ҳамкорӣ дошта муассисаҳои томактабии клубро ба маводи ғизоӣ таъмин мекард. ба нақли онҳо 2 моҳи пеш ширкати нонпазии хонаводаи Зариф Абдуллоев муфлис мешавад ва раёсати молия пулеро ки барои расонидани ғизо ба муассисаҳои томактабӣ сарф карда буд барнамегардонад. қаблан сардори сарраёсати молияи вилояти Хатлон гуфта буд ки боғчаҳои бачагона аз корхонаи нонпазии Зариф Абдуллоев 21 000 сомонӣ қарз доранд, вале ба сабаби пандемияи коронавируси нав натавонистанд онро сари вақт бидиҳанд. дар ҳамин ҳол омӯзгорони клуб ҳам шикоят доранд ки 2 моҳ боз маош нагирифтаанд ва барои харидани хӯрокворӣ ва маҳсулоти дигари муҳим барои зиндагӣ аз дигарон қарз гирифтаанд. вазири молияи Тоҷикистон рӯзи 17 июн дар парлумон тасдиқ кард ки дар пардохти маош дар кишвар мушкил ҷой дорад ва онро ба вазъияти вобаста ба коронавирус дар кишвар пайванд дод. Файзиддин Қаҳорзода дақиқ нагуфт ки дар кишвар чӣ қадар қарзи маош мондааст, аммо ваъда дод ки рӯзҳои наздик мушкилро ҳал мекунем.